Ҳами боша духтари деҳотӣ, инами хеле боша. Галак дар бари рӯймол. Эн, бой кӯдакак шабих. Эн, эн. Бо и заминоеро ки худаш шудгор кардаву корида ира биёх. На самом деле, на съемочной площадке. Дети! Это мои замечательные детки. Старший мальчик, младший мальчик, самый младший. Третий. Это у нас девочка. Вот. Девочку ждали, да, сестренку? Да. Еще есть там мальчик. Есть у нас еще один мальчик. Вот он. Вечно беременная моя героиня. Нашуд, бо ту хушбахт буданам нашуд, шаби ту як буданам нашуд. Ая тоза карданам нашуд, нашуд. Нилуфар, ту зиқ наша. Як мастер Бабаевский рафтагим ку дар ҷаҳон якум ҷо дар. Пеш шумоям хизмат хати омада истодам. Чӣ хизмат? Шуморо таъриф кардам ки шумо Бабаевский ҳастед. Бале, бале. Беҳтарин мастери рӯи ҷаҳон гуфтан. Аз шумо хоҳиш доштем ки як духтарак ороиш медодед. Ӯ духтарак мехоҳад ки дар интернет популяр шавад. Ҳамин видео суратҳоро гирифта безеб омадеста ки шумо ҳамонро мехостем ки фасонаш мекард, як шуд топ модел. Ман дар ҷон ягон мушкиле надорам. Аз ман ӯро мисли конфет кардам. Сар часпонда, медикюр, педикюр, депиляция ҳамаша кунем, оббозӣ кунем, сарша бушӯем ки чирк зада. Нилуфар, Нилуфаршон биё, биё. Ина муҳтарам усто, ина ҳамин духтара фасон кардан дар кора. Биё. Здесь так красиво, я перестаю дышать. Звуки на минимум, чтобы не мешать. Эти облака, фиолетовая вата, магия цветов. Дар интернету Инстаграм мебинед духтараки хушро. Онҳо дар ҳаёт хеле зебо нестанд, лекин ман онҳоро мисли кукла бад мебинам. خندیده خونه بابا دیرم اورا پیوش نشون بده. وای خدا خشری وای حسن حیدر چوکو نکردی خواهد را دو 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 با دستکی و نشسته آوره دو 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 زود بیاید زود بیاید را یکی گول و یکی کام میزند بوی یکی کی دلی زیدو میزند بوی یکی کی دل میزند عشقیاره ذکری تله سکیچه ته دویره زده خونه бачаҳакое ки дур аз ватанен ку инам барои шумо. Наисаш боғи сев. На, братишка раби. Нон оварда кози ангур қати мезанем. Нона биёр. Уиш ки салафан шои ки. Аҳа. Нони сиёю чагӣ. Чем могу вам помочь? Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Какой у вас вопрос? Ҳамин Тоҷикистон гавз намеши чӣ да гавз намеш Тоҷикистон? Что еще? Что еще Тоҷикистон гавз намеш Тоҷикистон? А, звонки в Узбекистан как будут идти? Да. Тоҷикистон Янгобод да занг мезанем, намер телефон қисод, телефон телефон ки намешавад. Можете ответить на вопрос: Узбекистан или Таджикистан? Тоҷикистон. Тоҷикистон. Таджикистан, да? О, да. Все, сейчас узнаю. Ном фамилията бугӯ. Меҳрубон. Алло. Меша. Чо кардем? Чанд қад чӣ дар кура? Носи тоза дорӣ? О, ҳастан. Хуб, ё. Чанд якта чанд сума? Як як аму вай нос худиш як халташ 120 доллар. Иҷа як пачка, ё? Уҷа як пачка, ина иҷа як пачка. Хуб. Ду пачка. Тоза ҳамаш? Тоза ҳама. Ина пули якташ, ина пули дуташ. Баъд кай заказ мегирӣ охирон бор? Агар рӯзои дига да бо мегум, ду халтаи дига мехали пур ки биё. Тамоми қанос ака чӣ кор мекунӣ шумо? Кайфият ча мефаҳмам. Чӣ мехӯрен хонада? Ту да туғри охир сума бигӣ, давай кора буд. Майли ака, гап нест, ина сума тагир кун. Love is